ассалому алейкум тамошобинони азиз. имрӯз баҳри шумо коктейлҳои ширкати Фаберлика анализ мекунем. 7 намудай мечашем, ҳамаш новинка ҳай. Новинкаҳои коктейл аз коктейлҳои гузашта чӣ фарқият дорад? Давай жиропожигающий ана ҳамин надпис набуд. Да ин ҳастай маззаҳошо набинен ҳар хела. ҳозир ман дар бораш полностью хонда маълумот гирифта биромадам. Мега камтар иштиҳоро мекуша, контрол вес мекуна. Ихене ки шумо коктейла бихӯред, дигар ҳечи намехӯред. Дар рӯз 2 маротиба мехӯред. Тарзи истифода баришам дар ҳамин видео полностью нишон метиҳам. мӯи сари шуморо айрехтан мемонона, нохунҳои дасту пои шуморо хушрӯ мекуна, кожаи одама хушрӯ мекуна, иммунитети одама мустаҳкам мекуна. 1000 намуд витаминҳо бо дар таркибаш ҳастай. Сами главни ҳалолай ва дар як рӯз шумо метавонед ки 2 маротиба истеъмол кунед. Ами 7 упаковка 12 моҳ срок дорад. Як порсияша 15 маротиба шумо метавонед ки истифода баред. Анака аяк лаҳози ман тайёр мекунам, мечашам, реал нигоҳ мезанам кадом вкусаш чӣ халияй, шумо дар кадомаш махкул мешава, ай ҳамуш харидорӣ кунед. Шуморо умуман фарбеҳ намекуна, фақат жири шуморо реза мекунаву мегӯям ки фигураи шуморо хушрӯ мекуна. Контрол веса фаромӯш намекунем барои здоровый образ жизни. Ай маззаи клубникаш сар мекунем. Барои мо чӣ дар кораи шейкер. Инам ай ширкати Фаберлика дрӯнаш тани хали бигем оҳанча дора ки маззаша мебурорада. Мақсад агар просто бе иш мо дастакан кунем, неприятне хӯрданаш, ба и приятне меша хӯрданаш. Ва обе ки то 60 градус гармӣ дошта боша сар кард. Дар даруни ҳамаш мебини бигем ки чӣ ҳастай. Қошуқчае ки шумо мебинеда чанд қадохтан дар кора, бояд ки мо ҳамин қатъи якта пур ба пур горка катинаю ҳамин хел ровни андозем. Не ки ҳозир ман ним меандозам, барое ки ман бояд ҳамаша попробит кунам. Чӣ дар кора исроф фаром карда? Так 250 миллиграмм овда як қошуқчаи ҳамхели бе горка меандозем. Агар шумо хоҳед ки бо бамаззатар шавад, ова 200 грамм меандозена и уже як порсияш меша истеъмол мекунед. Шейкер грамм дора, метавонед ки аз рӯи граммаш шумо брезен ова. ки агар бигем даша нақс напушед, бояд ки то охир маҳкам шавад. Мереза ҳамаш. Баъд сахта омехта мекунем. Настоящий коктейл шир и пробовать мекунем. Бисмиллах. Ширинаки ба мазза ҳай. Чиста маззаи клубника. Бута клубника шумо чӣ қадар гем? Пюре. маъқул шуд. 2 қирд ним қошуқаш. иш бигем ки 100 грамм овда кардам. Шейкер муна мешӯем. Дигар вкусша попробить мекунем.